Салом алейкум мардум. Чӣ ҳол дорен? Ина алҳамдулиллоҳ омад ҳамун рӯзе ки мардуми дар Тоҷикистон будагирам хирсанд кунем. Аксияи аввалини мо дар куртобхонаи Исмоил Тоҷик. Нигоҳ кунед. Ина миҷа бари масҷиди ҷумъахони маҳаллаи Маяковскияй. Инҷа исша нишоте. Инҷа калцавои 32 микрорайона. ай тарафи сирк омада гардиш то хӯрдан. Нигоҳ кунед бародаро, алҳамдулиллоҳ корхонаи мо ҳуй шуд. Ба муносибати ҳуйшавии корхонамон аксияи якмини худмона сар медиҳем. Аз пагоҳ, яъне аз рӯзи ҷумъа сар кардагӣ то рӯзи ҷумъаи дигара як ҳафта ош, як кулча, як чойник чой, як чойник чой, ду чойник чой, се чойник чой фарқ надорад. Чанд чойник чое ки мехӯрем 20 сомон. ай 4 апрел гуфт. Пагоҳ 4 аз 4 апрел сар кардагӣ то рӯзи ҷумъаи дигара чанду мекишавад, то ҳам рӯзи ҷумъаи дигара. Нигоҳ кунем бародари азиз. Оли алҳамдулиллоҳ оли медром дурина нишон метем. Биё истарак биё нишон те. Нигоҳ кунем бародаро. Дар корхонаи мо авқотои якум шӯрбо, реза шӯрбо, угро, манту ҳастай, казан кабоб, қурутоб, авқоти дуюму якума хай аҷоиб мегум. Ош ҳастай, қурутоби гандумӣ, қурутоби варақӣ ҳастай, бо қурутоб ба думбаи гӯспанди хеле жаррини карагӣ, гӯшти гӯспанду думбаи гӯспанд тати ухелишам ҳастай. Хоб шашлик ҳастай, чанд намуд шашлик, ҳам мирғӣ, ҳам гӯспанди, ҳам говӣ, бо филе меган ухелишай, чанд намуд шашлик ҳастай. Оли ман залман нишон метем. Биёед нигоҳ кунем бародари азиз. Нигоҳ кунем бародари азиз. Ина залои моро нигоҳ кунед, ҷои моро нигоҳ кунед. Столои 6 дар инҷа тайёр кардагаи 4 одамӣ да. Мақсад шоди хушрӯе ки қойдаи мешинен бе ягон мушкилӣ. Катомо пештар бо. Катода метавонем ки оилавӣ биёем шинем бародари азиз. Бо як бори дига мегӯям, як ҳафта аксияи оша. Ош, як кулча, як чойник чой мехӯри, 10 чойник чой мехӯри, ҳамаш 20 сомон. Як ҳафта давом мекунад. Аввалин аксияи мо дар душанбе ба муносибати кушодашавии корхонамон айрӯз ҷумъа иншоалло сар кардем. Ина нигоҳ кунед, семенирам ки омаден дар инҷа ҷои 6 ҳама қоидави хушу карагӣ. Салом алейкум. Хоб дар ин тараф боша нигоҳ кунед. Хоб хайли хе давои чакида чизои атлас задагӣ ҳама атмосферара тоҷикона карагем. Шинохтена монандаи дар қуртобхони Питер монанд шидагӣ. Нигоҳ кунед инҷа хай катоб парда кашидагӣ, ҳама қоидаи пардаотонро мекашем, мешинем ба ҳазир бе ягон мушкилӣ. Инҷа боша катои бепарда монай, ҷои откритӣ. Баъд ин печкара хай зимистон дар ин роҳат ҳай печка охи. Мезани алова дар ин печка кындало. Гарм. Ҳамун чиста ҳамун ёди ҳамун қишлоқ намеғалтӣ. Алой чӣ мегӯянд ба чӯи зардолу. Нигоҳ кун. Нигоҳ кунед. Ман менюра мехонам бародарои азиз. Нигоҳ кунед. Ихебес. Нигоҳ кунед. Оли менюра мехонам. Саҳарда, наҳорида тухм сосиска ҳастай, ордов ҳастай, ширбиринҷ ҳастай, кофе хай, чой сиёҳ, кабуд, лимончой. Хоб баъд алашнои нарезка ҳастай, салато, шакаробак ҳастай, оливия. Ахуроки якум боша шӯрбои говӣ, шӯрбои гӯспандӣ, угро, курини суп, мастова, пилмен. Ҳавли мастова накардесем. Пилмен ҳастай, баъд реза шӯрбо иншоалло. Хоб хӯрокҳои дуюм он боша оши самарқандӣ дорем, қайлаи говӣ, қайлаи гӯспандӣ иншоалло мешава. Ози нест, пага иншоалло ташкил мекунем. Ина оҳиста оҳиста ҷои навай майда ҳамаша мекунем. Казан кабоби говӣ ҳастай, казан кабоби гӯспандӣ озираш дорем, лекин иншоалло ташкилш мекунем. Лагман хай ҳастай, манту ҳастай, мантуи бениҳоят гизала дорем бародаро. Баъд табака ҳастай, табакара дар дедон тайёр мекунем бародаро. Тандир кабоби мирғиву тандир кабоби гӯспандӣ дорем иншоалло. Хоб дар инҷа омадагӣ шашлики говӣ, шашлики гӯспандӣ, шашлики мирғӣ, лула кабоб, крилишки, карейка. Баъд самбусаи говӣ дорем. Самбусаи чӣ меган реза меган худмодар, самбусаи тоҷикӣ реза ҳастай. Баъд самбусаи уйгурӣ. Самбусаи резамон 8 сум, самбусаи уйгуримон 6 сум буд, 5 сумиш кардем. Ҳамин рӯз 1 сум нарх шаха мондум, 5 сумӣ кардем шуд. Хоб
дар инҷа боша шакароб ҳастай, бо қурутоб чанд намуд қурутоб ба нони гандум қурутоб ҳастай, қурутоб ба фатири хеле фатирҳои қатқати тоҷикии худмон ҳастай, баъд қурутоб ҳастай, бо баъзе одамо желани доранд закас қатине ки ин меша думбаи гӯспанда қатӣ гӯшти гӯспанду пиёз яҷоӣ мекунанд дар рӯи қурутоб мерезану мисол қурутобҳои хеле тоҷикии худмон мешакунам хеле шай ха чой сиё лимон ини хеле чанд намуд ово дорем иншоалло бо ага бо инҷа вай мебинӣ инҷа хай чӣ ном дорам ҳозир ҷора калда акс сар надодем бармармона иншоалло оста оста ҳамаш меша адресҳоро як бори дига мегӯ нигоҳ кунед де калсавои 32 айни мошино то хурдеси айна иси тарафи фаровон мера иси тарафи 33 микрорайон мера иси тарафи сиркай иси дуромадани Маяковский иними дуромадани Маяковский дар бародарои азиз ами омаден айберан иншоалло мевин мо шуморо интизор як ҳафта аксия давом мекунад ҳама каса биёин бародарои азиз дастгирӣ кунен аксияи аввалини моро дар шаҳри Душанбе алло нигаҳбон